Масъалаи тасдиқ намудани диплом, яъне нострификатсия, якчанд сол аст, ки мардуми Суғдро азият медод, яъне онҳоеро, ки дар хориҷ таҳсил гирифтаанд. Барои аз имтиҳон гузаштан ба пойтахт рафтан, агар аз имтиҳон нагузаранд, аз нав ба Тошкандравиҳо воқеан ба эътирози аҳолӣ сабаб мешуд. Баъди ба сари қудрат омадани раҳбари давлат дар Ӯзбекистон дар кадом соҳа набошад, ба аҳолӣ қулайиҳо фароҳам оварда шуд. Акнун барои тасдиқ кунонидани дипломҳои донишгоҳҳои хориҷа ба Тошканд рафтан шарт нест. Кунун онҳо ба деҳотҳои дурдаст омада, дар маркази ноҳияҳо дипломҳоро аз нострификатсия мегузаронанд. Дирӯз комиссияи махсуси тасдиқ кунонидани дипломҳои шахсони дар хориҷ таҳсил гирифта ба ноҳия омаданд ва онҳоро дар бинои литсеи академӣ мардум бо хушу хурсандӣ пешвоз гирифтанд. Ҳокими ноҳия Фаррух Усаров ба сухан баромада, меҳмононро хайрамақдам гуфт ва оиди эътибору ғамхориҳои давлат нисбати мардуми ноҳияҳои дурдаст изҳори андеша кард. Аз меҳмонон, хусусан устодони сухан, олимону профессорҳои донишгоҳҳои вилояту пойтахт, масъулони комиссияи махсус низ ибрози ақида карданд ва оиди тартибу қоидаҳои аз нострификатсия гузаронидан ба иштирокдорон маълумот доданд. Аз рӯи маълумотҳо, дар ноҳия шумораи шахсони дипломашон тасдиқ накунонида хеле бешумор буда, онҳо асосан дар донишгоҳу омӯзишгоҳҳои республикаҳои Тоҷикистон, Қирғизистон, Қазоқистон ва Русия таҳсил гирифтанд. Туфайли сиёсати одилонаву инсонпарваронаи президенти кишвар мушкилиҳои мардум торафт осон мегардад. Барои шаҳрвандони Ӯзбекистони офтобӣ дари тамоми имкониятҳо кушода мешавад ва ҳаминро гуфтан мувофиқи мақсад аст, ки дар ватани азизи мо қадри инсон баланд ва манфиати ӯ аз ҳар чиз болост. Инро метавон дар мисоли ташрифи комиссияи махсуси тасдиқкунии дипломҳои хориҷа ба ноҳия дид. Hammamizga ma'lumki, respublikamizda so'nggi yillarda juda keng islohotlar amalga oshirilmoqda. Jumladan, prezidentimizni tashabbuslari bilan davlat idoralari xalq uchun xizmat qilish kerak degan eng muhim tamoyilga asoslangan holda, mana, Farg'ona viloyat hokimligini murojaatlariga asosan, So'x tuman hokimligini murojaatlariga asosan, respublikamizdagi anklav hudud hisoblangan So'x tumanida yashovchi fuqarolarning xorijiy davlatlarda ta'lim olganlik to'g'risidagi hujjatlarini tan olish va nostrifikatsiyalash masalasi ko'tarilgan edi. Bu masala yuzasidan, demak, shu fuqarolarga yanada keng qulayliklar, imkoniyatlar yaratish, ularni ortiqcha ovoragarchiliklardan xalos etish, ortiqcha sarf xarajatlar, uzoq masofaga borib kelishlaridan voz kechish maqsadida, aynan ishchi guruhda qulaylik yaratish maqsadida respublika ishchi guruhi, demak, mana shu hujjatlarni tan olish va nostrifikatsiyalash jarayonini shu tuman hududini o'zida kelib tashkil etyapti. Demak, bugun o'sha So'x tumanida yashovchi bir qator fuqarolarni davlat xizmatlari markazlari orqali qilgan murojaatlari asosida ularga komissiya tomonidan belgilangan maxsus sinovlarni o'tkazish va mana shu sinov natijalariga ko'ra belgilangan tartibda nostrifikatsiya guvohnomalarini taqdim etish masalasi qo'yilgan. Комиссияи махсус дипломи аҳолии ноҳияро бо ду роҳ, тарзи тестсупорӣ ва суҳбат, аз нострификатсия гузарониданд. Онҳое, ки то соли 1992 ба донишгоҳҳои хориҷӣ қабул шудаанд, тест насупорида, фақат аз суҳбат гузаштанд. Ҷиҳати аҳамиятнокаш дар он буд, ки суҳбат ҳам бо забони модарӣ ва ҳам давлатӣ гузаронида шуд. Интихоби забон дар ихтиёри муроҷиаткунандагон буд. Мақсади асосии комиссияи махсус ҳангоми имтиҳонсупорӣ таъмини шаффофӣ, ҳақиқат ва адолат буд, яъне майдон аз они шахси соҳибдониш ва илмнок аст. Man o'ylaymanki, bu bunaqa faoliyat hali nostrifikatsiya bo'limida bo'lgan emas. Bu prezident tomonimizdan xalqqa qo'ygan mehrini e'tirofi, xalq manfaatlarini, xalqni ezgu niyatlarini, uni umrini yuqori darajada qadrlanganligini katta bir ifodasi hisoblanadi, chunki judayam katta masofadagi joydan odamlarni borishi, bu judayam katta qiyinchiliklarni turg'izgan. Va hozirgi holatda man o'ylaymanki, komissiya shu ishi shaffoflikni ta'minlashga, odamlarni bilimini tegishli darajada adolat bilan baholashga va mana shu kelgusi yildan shu tumanda mavjud bo'lgan Barcha darajadagi ta'lim muassasalariga yetuk mutaxassislarni tayyorlab berishga o'zini munosib hissasini qo'shadi deb o'ylayman. Bu aziz vatan barchamizniki va har birimizni burchimiz, mas'uliyatimiz unga xizmat qilish. Biz shu yaratib berilayotgan sharoitlarga ikki qo'lim ko'ksimda prezidentimizga ta'zim qilaman. Odamlarni qadrlaganlari uchun, ularni og'irini yengil qilayotganlari uchun mingdan ming minnatdorlik bildiraman mana shu yerda o'tirgan yuzlab xalq nomidan. Воқеан барои мардуми Суғд дар солҳои охир имкониятҳои зиёд фароҳам оварда шуданд, чӣ дар соҳаи маданият, чӣ дар соҳаи варзиш, таълиму тарбия, хоҷагии қишлоқ ва тандурустӣ. Исботи афкори болоиро дида метавонем. Дирӯз шодиву нишоти онҳоеро, ки дипломашон тасдиқ нагардида буд, ҳадду канор набуд. Гаштаву баргашта арзи сипос ба раҳбари давлат мекарданд, зеро туфайли сиёсати одилонаву инсонпарваронаи раҳбари давлат муносибатҳои дӯстонаи Ӯзбекистон бо мамлакатҳои ҳамсоя куллан тағйир ёфт, ки ин боиси ризоияти халқ аз сиёсати кунунӣ мегардад. Имрӯз ман бо як чиз амин шудам, ки мана имрӯз дар ҳамин ҷо ҳамаи устозонро ҷамъ намуда, нострификатсия карда, аз ин мо бениҳоят хурсандем. Пештар бо Тошкент рафта аз нострификатсия мегузаштанд. Имрӯз мана ба ҳама шаҳр шароитҳо ба мо муҳайё. Худашон ҳамин ҷо омаданд? Худашон дар ҳамин ҷо моро гузаронда истоданд. Аз ин бениҳоят мо миннатдорем. Шумо гузаштед аз имтиҳон? Албатта. Имрӯз ман бениҳоят хурсанд ҳастам. Сабаб дар он ки дипломи мо ҳам ба корҳои давлатӣ тасдиқ карда шуд имрӯз. Ба президентамон ҳазор ҳазор раҳмат. Аз номи коллектив, аз номи райони Суғд, аз номи ҳама муаллимоне ки дар дипломашон нострификатсия нагузаронда шуда буд, аз номи ҳамаи онҳо ман раҳмат мегӯям. Онҳое ки аз имтиҳон гузаштанд, яъне тестро пурра ва дуруст супориданду ба саволҳои даҳонӣ ҷавоби мувофиқ дода тавонистанд, ба гирифтани сертификатҳои махсус соҳиб гаштанд ва дипломашон аз нострификатсия гузаронида шуд. Бо як сухан гуфта метавонем, ки як шохаи сабзи дарахти азими Ӯзбекистон, Суғди кӯҳан, ҳамеша дар маркази эътибор аст.